чорабинии тантанавие ки ба муносибати рӯзи кормандони милитсия дар раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд баргузор гашт, аз маросими гулчанмаргзорӣ ба пояи муҷассамаи ёдгорӣ оғоз ёфт. Роҳбарият, сардорони шуъбаву хадамотҳо ва собиқадорони мақомоти корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд бо гузоштани гулчанбар ва гулҳои тару тоза аз корнамоии фарзандони содиқи ватан, ки барои таҳкими пояҳои давлатдорӣ ва барқарор намудани сохти конститутсионӣ ҷон бохтанд, ёдоварӣ намуда диловарию матонати онҳоро ситоиш ва барои насли имрӯзи милитсия мактаби омӯзишу пайравӣ унвон карданд. хотираи кормандони зимни иҷрои вазифаҳои хизматӣ ба ҳалокат расида гиромӣ дошта шуд. ман аз соли 1990 инҷониб дар ин вазифаҳои аз қатори саркарда то рутбаи подполковник расидам. шогирдони зиёде дорам, ки онҳо баҳри ҳимояи марзу буруни ватан, таъмин намудани тартиботи ҷамъиятӣ саҳми арзандаи худро гузоштанд. дар фаъолияти милитсия умуман каму беш душвориҳо буд. ҳозир бошад тамоми шароитҳо, чӣ аз тарафи таъмин намудани воситаи техникии аёнӣ, чӣ аз тарафи воситаҳои нақлиёт, чӣ аз тарафи биноҳои замонавӣ, тамоми шарту шароитҳо шукрона муҳайё шудааст, ки барои пешрафти кор мусоидат карда истод. ҷаласаи идона бо ворид намудани парчами давлатӣ ва зинда сароидани суруди миллӣ оғоз ёфт. нахуст сардори раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд генерал-майёри милитсия Абдулло Навҷувонов бо маърузаи табрикотӣ аз кору пайкори ба нафъи осоиштагӣ ва пешрафту тараққиёти давлат гузоштаи кормандони милитсия, татбиқи сиёсати давлатӣ аз ҷониби онҳо, дастовардҳои мақомоти корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд ва таваҷҷӯҳу ғамхории роҳбарияти олии кишвар нисбати мақомот ба ҳозирин маълумот дод, то ин ки хотираи кормандони барои тинҷиву осоиштагии шаҳрвандон ва барқарор намудани сохти конститутсионӣ ҷонбохта осуда бошад, бо дақиқаи хомӯшӣ аз онҳо ёд карданд. тавре таъкид гардид, барои он ки зиндагии осудаву бехавф, истироҳату дилхушии мардум таъмин бошад, кормандони милитсия фаъолияти шабонарӯзию бетанаффус мебаранд. ба мақомоти корҳои дохилӣ ваколатҳои васеъ дода шудааст, ки дар ҷабҳаи ҳимояи ҳуқуқу озодиҳои шаҳрвандон касе чунин ваколат надорад. дар ҷараёни ҷаласаи тантанавӣ фаъолияти назаррас ва ба нафъи ҷомеа анҷомдодаи кормандонро қадршиносӣ карданд. аз ҷумла бо фармоиши вазорати корҳои дохилӣ ва раёсати вазорат дар вилояти Суғд аз ҳисоби кормандони шуъбаву хадамотҳои дастгоҳи марказии раёсат якчанд нафар бо медалу нишонҳои соҳавӣ, ифтихорномаи фахрӣ, сипоснома, раҳматнома ва рутбаҳои навбатӣ қадршиносӣ карда шуданд. садоқат ба халқу ватан ва президенти мамлакат ваъдаи тантанавии ҳар як кормандӣ қадршиносӣ гардида буд. дар ҷараёни ҷамъомади идона ҷавонони фаъол, ки дар таъмини тартиботи ҷамъиятӣ, пешгирӣ аз кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ ва ҷинояткории мунтазам саҳмгузорӣ менамоянд, бо сипоснома ва тӯҳфаҳо ҳавасманд карда шуданд. таъкид гардид, ки ҷавонони фаъолу ватандӯст, созандаву бомаърифат ифтихори давлат мебошанд. ҳамчунин дар арафаи иди касбӣ бо ибтикори роҳбарияти раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд ба собиқадорони соҳа, оилаи кормандони зимни иҷрои вазифа фафтида кӯмаки якдафаинаи пулӣ расонида шуд.